ҳамин шаб соатҳои 1 шав анамин дастаи гули зебо дари ма занг зад. Доставка барои даруни хонаи ма оварданд. Барои ман Аисакбад Сайдаи азиз, мо туро чӣ қадр дӯст медорем. Сюрпризе бигем ногаҳонӣ. Хулоса гӯшт харидам тамошобино. Имрӯз гӯштора анам хел пакетакҳои айфаберликати ҳамаша ҷобаҷо мекунам. Давоми историямона нақл мекунем. вақте ки ман 19 сола будам, ман Россия омадам. баъде ки ман 1 соле ки кор кардам, дар як посудоцентри Калон кор мекардам. 18 рият дошт, 2 ходи Калон. Мошинкати полоша мешуштум. баъди 6 моҳи корим бо падари фарзандом шинос шудам. падари фарзандои ма юрист ва переводчик буд. одамое ки нав Россия меомаданд документшон мекард. мадам визитка дод. визиткаша дар кашилок омадам. баъди 6 моҳ ман навистамаш ки ман мехоҳам документ кунам. вақте ки омад документҳои мара дид ки ман шавҳар надорам, документҳоро як пара мондам. ман тара мегирам, ман офтоб мешавам, то маҳтоб мешавам. хулоса 4 моҳ хонаи мо осақолӣ омада рафтаги. баъди 4 моҳ бародари хурдим дар хонаи бародари хурдим будам. бародарам розӣ шуд. 3 бор ҳаҷ рафта омадагӣ буд. хай гирифтем. мардаки хуб буд, бад набуд, исломӣ, намозхон, ҳама вақт дар даҳанаш номи Аллоҳ, иншоаллоҳ, худованд. хай гирифтем. 1 сол зиндагӣ кардем. баъде ки 8 моҳ ҳомиладор шудам, баъд фаҳмидем ки 2 зана 7 духтар доштаем.